ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастед. имрӯза мавзӯъ дар бораи гирдиҳамоии гурӯҳи 24 фардо. ҳамватанони азиз, рӯзи якшанбе ман як шаҳрванди тоҷикистон муҳаммад тағоев инро дастгирӣ мекунам. аз тамоми дигар мухолифо хоҳиш мекунам ки раванд бипайванданд бо ин бародаро дар назди сафорати ин русияи террористи тоҷиккуш. инҳо ҳазорҳо тоҷика қатл кардагианд. раванд онҷа талаб кунанд ки барои чӣ ин додари бегуноҳи моро ин золимо қатл карданд. ман умед дорам ки иншоалло ҳама мераванд. афсус ки ман рафта наметавонам, ман дар Европа нестам ки онҷо равам иштирок кунам. аз дигар бародарое ки яъне наҳзатиҳо, паймониҳо, озодхоҳони тоҷикистон, яъне ин партияи муҳаммад иқбол охирон кушоданд. ростиге ман ҳоле инқа пурра аз ёд намедонам номаш чи аст. ислоҳотхоҳон ба фикрам буд. аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки раветон сарҷамъ шаветон, талаб кунетон ки бояд инҳо ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. ин ҳукумати террористии Русия, ҳамватанони азиз, бояд дигар давлатҳо дарк кунанд ки Раҳмонов мухолиф дорад. бояд дарк кунанд ки Тоҷикистон дар ҳақиқат мухолиф дорад. онҳо дарк кардагӣ ҳастанд ки яъне ҳукумат надорад Тоҷикистон, як дузду, як ғарри, як модарбахатои душмани миллати тоҷик аст. не ки бояд кӯшиш кунанд тамоми бародаро фардо иншоалло дигар давлатҳо ҳис кунанд ва дарк кунанд ки дар ҳақиқат мухолифои тоҷик зинда будем ва сарҷамъ ва якдаст дар бари ҳамдигар мубориза мебаранд. инро ман дастгирӣ мекунам ва хело хушҳолам ҳастем дар ин бора ки бародаро эълон карданд ки бояд мо равем талаб кунем ин рӯсҳои наҷаси тоҷиккуш ҷавоб гардонанд ки барои чӣ як тифли бегуноҳе ки вай фарзанди ҳамаи мову шумо ҳаст. ҳар инсоне ки қалбаш дард мекунад, ҳар инсоне ки нангу номус дораду ҳар инсоне ки имони комил дорад, вай видеое бинад, вай наворро бинад, дилаш пора пора мешавад ва фарзанди худашро пеши назараш мебирад. ба ҳамин хотир ман мехоҳам ки муваффақ шаванд. ҳар бародаре ки онҷо мераванд иштирок мекунанд. мо иншоалло дуогӯй ҳастем ва умед дорем ки ҷаҳониён мефаҳманд ки тоҷикҳо сарҷамъ ва якдаст шуда истоданд. ва дар охир хитоби ман ба ҳамон тоҷикҳое ки аз 3-4 то 5 ҳазор зиёд ҳамон дар Европа паноҳандагӣ гирифтагианд, онҳо хомӯш ҳастанд ки модарама мекушанд, падарама мекушанд, яъне хештаборама ғам метиҳанд. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ҳамон пасобае ки мегирен ҳаваи ҳадди ақал ҳалол кунем. бироин фардо метарсӣ ки Раҳмонов туро мешиносад, маская ҳамон рутбакаш дар даруни ҳамон хона аст. маская кашу буро рост пеши ҳамон сафоратхонаи Русия рав. онҷо равӣ маскатам боз накун. агар ягон кас ба шубҳа дошта бошӣ ки тарси ин қадар сахт тарсончак бошӣ, маската боз накун. мон истад то баргашт ба хонаат. субҳаналло, бас будагист. ин дунё ин қадар намондааст. фардо ба хотири пасобаю ба хотири чиз шумо ин дунёи падруд нагӯетон. бародарои азиз, айб аст ба номи Аллоҳ қасам. ин хело даҳшат аст ки як фарзанди тоҷикро бегуноҳ, агар вай гуноҳ медошт, агар вай падараш ягон каса мекушт, мо ҳичӣ намегуфтем. вай одам гуноҳ надорад, вай падар надорад. бечора боз падараш чанд сол пеш аз ин олам чашм пӯшидааст. ба ҳамин хотир нангу номуси тоҷикиятонро бедор кунед. нангу номуси
توجیک و توجیکستانیتان بیدار کنیتان. وای خود کدام ملت نباشد که همه شما هموطنای ما هستید، همه شما ما دوست می‌داریم و احترام میکنیم. خواهش میکنم که کسی پناهندگی گرفتگی اونجا خاموش گشته است، برو فردا ننگ و ناموست رو نشان ده، در بری برادران راست ایستا، طلب کن که باید این جنایتکارا با کنشان جواب دهند. بخشش وزنی نم غلطد. همین بود. تمام گروه ها، تمام مخالف ها، کلان مخالف ها دعوت کنین کسی طرفدار شما باشن، روان آنجا انشالله الرحمن طلب کنن این حکومت روسیه پلید باید جوابی سنگین دهد برای این جنایت